در ناحیه ناصری خسروی ولایت خطلان مدلیف شیرخان هنگامی از شهروند تیلابوف پنجی گرفتن مبلغ $2000 ایالات متحده آمریکا دستگیر کرده شده. مبلغ $2000 آمریکایی از او همچون دلیل شیعی یافته گرفته شد. وابسته به حالت ذکر گردیده نسبت مدلیف شیرخان سفرعلیویچ با ماده 247 قسم 4 بند بی کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پرونده جنایتی آغاز کرده شده. تفتیشات پیشکی آن ادامه دارد. баротов маҳмадсолӣ маҳмудович 1 марти соли 2015 аз ҳавзаи интихоботии рақами 27 ноҳияи шаҳри Тузи вилояти Хатлон вакили маҷлиси вакилони халқи ноҳияи шаҳри Туз интихоб шуда. аз 25 майи соли 2012 то ин ҷониб дар вазифаи муовини раиси ноҳияи шаҳри Туз фаъолият карда ҳамчун шахси мансабдор ба ҳисоб рафта қасдан бо истифодаи мақоми хизматӣ ҷинояти қаллобиро дар ҳолатҳои зерин содир намуд. чунончи тахминан моҳи марти соли 2011 шаҳрвандон Сангаков Фозилбек Додарбекович ва Сангаков Ғолибшоҳ Додарҷонович оиди масъалаи ҳуҷҷатгузорӣ ва тайёр кардани парвандаи заминсозии қитъаи замини назди ҳавлигии хонаи истиқоматияшон мавқеи мансабии ишғол намудаи Баротовро ба инобат гирифта барои мусоидат кардан дар ин масъала муроҷиат карданд. Баротов аз чунин фурсати барояш муносиб истифода бурда бо мақсади тасарруфи молу мулки ғайр бо истифода аз мақоми хизматӣ ба боварии Сангаков Фозилбек Додарбекович ва Сангаков Ғолибшоҳ Додарҷонович даромада бо роҳи фиреб ба суистифодаи боварӣ ба онҳо ваъда дод ки бар ивази маблағи муайян метавонад ҳуҷҷатҳои хонаи истиқоматии Сангаков Фозилбек Додарбекович воқеъ дар ноҳияи шаҳри Туз ҷамоати деҳоти Назаров деҳаи Муродовҳоро тайёр кардан ва гирифта додани сертификати ҳуқуқи истифодабарии замин мусоидат менамояд. сипас Баротов бо мақсади амалӣ намудани нақшаи ҷинояткоронаи худ дар давраи солҳои 2011-2018 бо Сангаков Фозилбек ва Сангаков Ғолибшоҳ дар ҳудуди ноҳияи шаҳри Туз вохӯрда аз онҳо ба ваъдаи ҳуҷҷатгузорӣ ва гирифта додани сертификати ҳуқуқи истифодаи замин ки ба доираи ваколатҳои мансабияш дохил намешавад дар 5 ҳолат маблағи 6200 сомониро гирифта ба манфиати худ сарф карда ба номбурдагон зарари калон расонид. вобаста ба ҳолати зикргардида нисбати Баротов Маҳмадсолеҳ Маҳмудович бо моддаи 247 қисми 2 бандҳои В Г кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишоти пешакии он идома дорад.